Тӯҳфаҳои олиҷаноб барои тамоми харидорони нави Фаберлик: набор барои тозагии хонаи шумо дар асоси компонентҳои анъанавии Корея, чистиши крем-мусс барои тоза намудани плитаву духовкаҳо, мизу курсиҳо, пойафзалҳои сафед ва хоказо, маҳлул барои шустани косаву табақҳо, бо осонӣ пасудаҳои рӯғаниро тозаву покиза менамояд ва даҳонаки махсус бошад, ӯро сарфанок менамояд. Барои гирифтани тӯҳфаҳо чӣ бояд кард? Шартҳои оддитаринро иҷро намоед. Аз 22 июл то 11 август ба лоиҳаи Фаберлик Forever бепул аъзо шавед ва соҳиби 20% тахфиф ба тамоми маҳсулотҳои Фаберлик гардед. То 11 август аз 225 сомонӣ закази аввалини худро фармоиш диҳед. Ин нарх нархи каталог аст, барои шумо бошад, 20% арзон мегардад. Ва аз 12 август то 1 сентябр бо закази навбатии худ аз 150 сомонӣ набори олиҷанобро ҳамчун тӯҳфа ба даст оред. Ва ин ҳоло ҳамаш не. Агар хоҳед, шумо метавонед иштироки худро дар стартовый программа давом диҳед ва чор каталоги дигар наборҳои беҳтарини ширкатро бо нархҳои бениҳоят арзон, бо тахфифи то 90% ба даст оред. Лоиҳаи Фаберлик Forever ба шумо харидҳои гуворо ва фоидаоварро орзуманд аст.